Ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз. Хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз мо дар ноҳияи Фархор тасмим гирифтем, ки фасли баҳорро мо кушода кунем, яъне ки дар ноҳияи Фархор бисёр манзараҳои зебо дорад ва мо барои танҳо барои худмон не, барои тамоми муҳоҷирое ки 3 сол аст, 4 сол аст дар Тоҷикистон нестанд ва хостем ки вақтшона танҳо ҳис накунанд. Дар ҳамин фасли баҳор мо омадем ба ҳамин яке аз манзараҳои ватани азизамон. Дар ҳамин ҷо мо хостем ки ба шумо як навори хуб, ҷолиб ва видеомо камтар лайк бисёр бикунед, лайк кунем, поделиться кунем ва бишинем ба ҳазур тамошо кунем ва ҳаловат барои худтона танҳо ҳис накунем. Зиндаву саломат бошед, моро пайгирӣ кунед. Зеб омадем. Хай чо мекунед дигар? Мераса бо ба ута мерафтем. Хай инаи параш кат бигӣ. Бихамед оли абор, ҳамадан ҷавоб дорем. Ҳама бихамед беғарзайма. Салом алейкум ҳаматон да бурдига. Рости гап, аз сабабе ки мошинмон пасттарак камтар, баъд соҳибиш камтар нодидай. Барои ҳамун қашаки пиёда бурем. Ки мақсад мо историётра нақл ки омадӣ камтар заҳмат мекашӣ, рӯғаноиш кам ба об мекунӣ, раҳ мегардӣ. Ба мошин бирай маънӣ намекунам. Ина нодида, ина нодида, уна нодида. Нило ҳамон сухан бугӯ. Бахам чӣ мегӯ бачаода? Бачаода ҳамин ки бием ранги мория истироҳат кунам. Истироҳат кунем. Сорбон, ту чӣ мегӯ? Ташид мо омадем, шумо ҳам чӣ ташавад биёем. Биёем шумо. Ту чӣ мегӯ дода? Биёем дам бигирем. Ава чамат як гап ҳам мегӯ. Ай мошина мекестам бачаҳо. Бичине сангора бичине. Айкын. Рост гап хеле баландӣ биромаде. Мошина картерш мегам мекафа. Ҳамура ус мекунен, ҳаму санга ус мекунен. Бе қариб омада, қариб омада, бе. Усш кам санг санг чида. Ҷош намегардад. Ё рост гай, то бите. Мега ковериш мекунем, э. Ман мегӯ ин барасе боша, мега мегӯ. Гуфта намешава, эзон пистарам овардагим. Ман бахара ин туристо оместа дода. Ҳашт дона нонай ҳама да як нимтаи мераса. Эй гардем бачора. О базур. Манзараро бинем бародаро. Лаба яккаҷон бугӯ. Ами сорбона мегӯ. Гомбар бирагане. Ава ча ёшаёлю. Ина санг барои таги дегдонча. Ира чӣ намегирӣ? Як неъмати худовандай. Ирави. Ин видео Бахшиш мепурсем кадоме ки дур аз ватан аст, ба хотире ки нафси бисёриётон мекашад. Мо танҳо барои хушҳолии шумо мекунем ки шумо худтона танҳо ҳис накунед. Ба ҳамин хотир бо канали Ҳамнаво бошен, беҳтарин наворҳоро дар инҷо мебинед. Ҳамаи бачаҳое ки қати моя раҳматшон мегӯям. Чӣ хел ҷӯшидеста? Нӯши ҷон. Дар ҳақиқат манзараи хубай. Хеле манзара як бигем дар рӯи ҷаҳон мумкин якта бошад, дар Тоҷикистон мо бошад. Тоҷикистон ба пеш! Дӯстони азиз, ба ҳаматон салом мерасонем аз ноҳияи Фархор, аз яке аз баландтарин қуллаҳо дар ин ҷо ки хеле ҳам манзараи зебо аст. Дӯстони азиз, бигзор шумо ҳам ба мисли мо омада дар ин ҷо истироҳати хуб кунед ва чӣ хел ки мегӯянд, дӯстон оинаи якдигарам. Барои мо дӯстое ки омаданд ҳамашро раҳмат мегӯем ва сипосгузорем ки ин дӯсто сухани моро рад накарданду омадем, як рӯзи хуб гузарондем ва иншолло ки боз аз ин ҳам рӯзҳои хуб мегузаронем. Шумо ҳам соқу саломат ба ватани азизамон биёед, кадомитон дур аз ватан ҳастем, биёеду дар ин ҷо дар ватани азизамон дар ҳар гӯшае ки набошад шумо омада истироҳати худро кунеду ҳамеша роҳат кунед. Чӣ хел ки шиёри мо ҳастай, Тоҷикистон ба пеш. Мо омадаем истироҳат хуб кунем ва баъдан иншолло наворҳои ҷолиб дар канали мо мешавад. Мо гуфтем ку дӯстони азиз, як сухан карда будем ки бисёриҳо шумо медонед ки ҳозир монетизатсияи мо мурдагиам, мақсад кор намекунад, лекин мо ҳамем истироҳати худмон намекунем, ҳам барои фоидаи худмон, ҳам барои шумо. Аку вақте ки мо фоида медидем, монетизатсия он кор мекард. Ҳозир ҳам гирён най, фақат реклама наметамода. Ба ҳамин хотир мо шуморо танҳо намемонем, ҳамеша дар бари шумои муҳоҷиро. Мо танҳо намегӯем ки шумо мақсад моро тамошо кунед, мо пул кор кунем. Ина шумо моро ҳам тамошо ҳам кунем, мо пул кор намекунем, не ки мо мегӯем ҳамеша дар бари шумоем. Шумо ҳам канали моро фаромӯш накунем. Бо рӯзои хуб дар пешай. Иншолло рӯзои наздик монетизатсия бо кушода мешавад, мо ноумед намешем. Фақат мо ҳаракат мекунем ва дастгирӣ аз тарафи шумо, баракат дар ҷониби Аллоҳ. Тамом брат. Салом алейкум мардум, як бор дигар. Чӣ хеле ки ба шумо маълум буд, мо шӯрборо хӯрдем, нӯши ҷон кардем ва имрӯз дар табиати Тоҷикистон ба нафаси тоза акнун шурӯъ кардем ба шашлик. Иншолло ки ишам ба навор мегирем ва пешкаш шумо мегардонем. Ва чӣ кор мекунем? Уша мазаша бад мефаҳмем чӣ хеле. Ё тезе бача. О бечора телефон шикаст. Ой, давакай чор тараф медавам гаме. او ماشا میگه خورد ازاد مون. آره. لشم میاد. یه دو خدا جف کردم ما. Мастер шашликпаз. Ма туршум, ту мақсад. Хеле. Эй мастер беха, биё ки сӯхта. Мебинед, беҳтарин омадагия. Панамунаки дар болои як мангал нигоҳ се устоае. Ина ки бо ҳилаш мекунад хеле аке. Молодец охирият усто. Додар ба тиктока чизи снимат кеста. Она он некруза шофёрмон. Инҷа тоқат накард. Инҷа Дек чизи канда хӯрдаиста. Насиб бошад, туи нами додарак кай ба наздикӣ номаълум ай мақсад кай меги ина хай иншолло ягон сол мо шоянда шакр ина ин дига накардем навад кеста. Дӯстони азиз, акнун як рӯзи мо дар ноҳияи Фархор ба анҷом расид. Шамол беҳад шамоли сахт ва имрӯзам бегоҳ борон додагиам. Ба ҳамин хотир мо имрӯза кормона ба анҷом расондем. Мардум ҷамъ гир кардаиста. Худо хоҳад ба соли мо ояндара бирасонамон, бо мием иншолло соли дига ҳама боша, иншолло як бор дига мием, як бозам хел видеои хуб мекунем. Вақти шумо хуш шава. Лахчара киштестан ки опасния. Офарин ба бачаҳои мо. То видеои оянда Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Шумо ҳам соғ саломат биед.